дар барномаи рӯбарӯ дар зери видео як марди афғон қариб 20 комментария навиштааст. марҳамат. чӣ бада ҳама ҷо маро пас мезанӣ? бирай пешим нарас мара. Та худат хоҳар надорӣ, апа надорӣ, модар надорӣ? Чӣ хеле як зани дига дата даст мерасонӣ? фотима рост аст ки шавҳари пинҳонӣ карда худатро дар ҳама ҷо духтари бешӯй муаррифӣ мекунӣ ту ҳол? нарас, ҳози милисара занг мезанам. нарас. ба гӯши мо хабар расид ки фотима зани кӯчкар мешавад. Рост аст? аз ҳама муҳим барои ман бояд мара дӯст. шахсоне ки барои граниса гузаштан граниса боваринок мекуфт марҳамат акай баха ки тӯли чандин соли рекламаш мекунем то имрӯза ягон шикоят шидагӣ нест. ҳар видео пас отчёте ки мардум мерава меояд дар канали Меҳробпро дар видео гузошта мешавад. марҳамат рақамҳо дар рӯи экран занг занед, акай баха районои Меҳробпро салом расонед, ҳатман ба шумо скидка карда мешавад. мошинаш мошинаи комфортни замонавия. шахсоне ки билет харидорӣ мекардан ба тамоми дунё як ширкати боваринок барои шумо тавсия метавам, Mov Travel. И бародармон дар Москва дар чандин шаҳрҳои дигаш филиали авиакасаи хичак шудагие ки метавонед ки рафта ай наздик билет харидорӣ намоед, ё шахсоне ки мехоҳанд ки ба тарзи онлайни ҳам рақамҳо ҳастанд муроҷиат кунед, хубтар мефаҳмонад. билетҳо ба тамоми рӯи дунё ай ҳама авиакасо арзонтар. салом дӯстони азиз, салом подписчикони фаъоли канали Меҳробпро. бо барномаи ҷадиди ошкоро ҳастам бо шумо ман Рустам Азимӣ. ин навбат дар меҳмонии мо қарор доранд бисёр ҳам як хонуми зебо, оне ки бо саҳнаҳои ҷолиб, бо саҳнаҳои ғароиб метавонанд боз ҳам шуморо хурсанд гардонанд. Фотимаи суперкелинчак. моли келӣ нашидам. узри зиёд Фотима Бону. ҳамагон дӯсташ медоред, мешиносед, албатта чеҳраи шинохта аст ва дар барномаи пешини мо ки рӯбарӯ ном дошт меҳмони барнома буданд ва инак дар барномаи ошкоро ба ҳар як суоли пешниҳод намудаи шумо посух мегӯям. омодаед? бале. хеле хаста метобед? хуб доред? не. хуб ҳастед? омодаем. хуб бошед. бисёр мо шод ҳастем ки Фотима Бону розӣ шуданд ки мо саволҳоро якто ба якто хонем. саволи аввал чунин аст. шанс нате филме ки аз рӯзгори духтаре ки ҷавоне фиреб карда ҳаёташро сӯхтааст, шумо нақши асосиро мебозед. ин филм аз ҳаёти худи шумо гирифта шудааст? не, ин филм аз репи шонемсӣ гирифтагиай. шанс нате. репи шонемсиро агар гӯш карда бошен, ҳамаи ҳамучи история ки дар духтара гузаштагиай, ҳамаш ай репи шонемсӣ гирифтагиай. яъне духтарое ки ба доми фиреби бачаҳо меафтанд ва дар охир пушаймон мешаванд ки кори хато карданд. шумо ҳамин нақшро бозидед. анамон ашкҳо сохтаанд ё ки аз тахти дил баромада буданд? аз таҳи дил будану камтар ҳардаш будан. яки бисёртар мо кӯшиш кардем ки ҳамин дарси хуб шава барои духтаро, барои хидман духтарам, як духтари дигара пас намезанам. мақсад ҳамун духтаракое ки мақсад айдеҳа миян хонданӣ, мақсад бихонанд, дар доми фиреб ягон бача нағалтанд. беҳтарин аст. ман фикр мекунам ки ин филм ки баромад ҳатман баҳои баланд аз ҷониби тамошобин дода мешавад. албатта фикр мекунам то ҳозира баҳои хуб гирифтагиай тарафи духтаракҳоам боша, бачаҳоам боша ки бисёр комментария нависанд ки бисёр таъсирбахша одаме ки фаҳмиш дошта боша. ташаккури зиёд. ҷа саволи дигар омадааст ки дар бештари барномаҳоятон дидаем ки Фотима бисёр номи шонемсиро мегираду дар коверҳояш фақат шонемсиро мепайвандад, яъне ки ба ҳам мечаспонад. агар дар ҳақиқат поклонники шонемсӣ бошед, 4 мисра метавонед аз репи ӯ замзама кунед ва чаро ҳама вақт дар шонемсӣ мечаспед? не, начаспидем. дута барнома кардем барои шонемсӣ. мақсад аввал ман нигоҳ кардам, нигоҳи мардуман нигоҳ кардам ки мардум нисбати чӣ интересава дорад. нигоҳ кардам ки нисбати шон, насибаи шон консерт ки дар Қурғонтепа карда буд, насиба ай соли 2000 чанд ман қариб гӯш намекунам. камтар мақсад интересават кардам, дидам ки мардум бисёр ҳамин насиба гуфтесанд. ман кӯшиш кардам ки мақсад кӯшиш кунам ҳамин мардум чизе ки бихоҳанд ҳамуро барои мардум пешкаш кунам. насибае ки шумо дар коверҳоятон гуфта гузаштед дар ҳақиқат ҳамун насибаи шонемсӣ аст? бале, насибаи сохта мешид. ман шонемсиро намегуфтам ки инстаграми насиба рабте ё адресои насиба рабте ки ман насибаро даъват кунам. ман агар сохта мекардам ай шонемсӣ иҷозатам намегирифтам ё шонемсӣ
мо сохта мекардем баъди барнома шикоят мекард мегуфт ки мардум бовар накунен ки и дурӯғ ай ҳамаира ба назар гирифтан дар кор бале ташаккури зиёд чаро чормисла шуруд намехонед аз репи шонемсӣ реп ман реп хонда наметавонам яъне ки иҷро карда наметавонед бале ташаккури зиёд фотима бону ба Ганҷина бону занг зада гӯед ки чаро дар пеши ҳама маро пас мезанӣ ман чӣ гандагӣ кардам ки ин қадар маро мехоҳӣ Ганҷина бисёр духтараки хубай то ҳамин қадар муомилаи хуб мекунам мебинам шояд духтараки хубай як намедонам и гапа бугум бисёр ба фикрам ки ҷангара ам астай чизе гуфт ҳамонро мешунавем ва агар таҳқир кард дар воқеъ мегӯем ки ин як пранки мо буд Алло. ассалом Валейкум ассалом. сози Ганҷина бону На, Рамач Худо. шинохтима Росига Ага. фотима Фотима что? сози Ганҷина бону На, Рамач, ва хубен саломат, то хубен. мешава ами як гап гуфтанитам Марҳамат. чӣ бада ҳама ҷо маро пас мезанӣ Вообще-то вака тида, ҳонҷо наистак, ва пас занам бушносунда. Ама фақат салом алейкум. не медонам салом алейк мекардему яда гап шунидум маро пас задай гапҳои қабе гуфтӣ ягон гандагит карда будам Не, Фотимаҷон, ягон гандагӣ накарди, ягон гапи қаблаам задагӣ нестим, ягон ҷуда рости гап. Аввал ҳамон одамое ки гап мезананд, ай пиши ман биёшуна, майли, рӯпарӯкун ба гап занем. Лекин не, ман ҳеҷ вақт санъаткора пеш санъаткор да пас намезанам, Фотима. гап нест Ганҷина бону ман шумо боварӣ дорам хай ба ҳар ҳол Не, кадоме чиза мега пеши ман биёен, да казат кунӣ, хай мегӯм ки гуфтам, ман ягон кас дами тарс надорам ку. медонам майли Ганҷина бону бахшиш хам додам Хоб, майли. хоб ташаккури зиёд ва ин буд посухи Ганҷина бону дар саволи фотима бону биёед тамошобинони азиз як нафари дигар навиштааст ки як буса сӯи ман кун ман аз экран туро тамошо дорам мухлиси ту Довуд аз шаҳри Русия хушхабар шахсоне ки дар Москва ва Подмосква зиндагӣ мекунанд сроки патентшон гузаштагӣ сроки документашон тамом шудагӣ як бародари бениҳоят беҳтарина барои шумо тавсия метавонам ки барои шумо регистратсия мекунад 3 моҳа 6 моҳа дар ҳуҷҷатҳо чӣ мушкилие дорем ки бародар ба шумо кӯмак мекунад дар хобгоҳ дар дигар ҷойҳоне дар квартира шуморо регистратсия мекунад нархош аз дигар нархҳо бениҳоят фарқ мекунад ҳатман рақамош ҳамин ҷаҳат занг занед айноми канали Меҳроб Про гап занед ҳатман ба шумо скидка карда мешавад бисёр бачаки шух будай чӣ хел буса мекарда бошед бусаи ҳавоӣ не ба фикрам ки буса кардан ҷоиз нест ҷоиз нест не барои худам амира қабул намекунам бисёри сарояндаҳо дар рӯи саҳна ҳатман буса мекунанд ва тарафи тамошобин ҳавола мекунанд чаро шумо як бусаро дариқ намедоред чӣ магар бусаҳои шумо пулакӣ аст не рости ман шаҳр медорам чиза да худам раво намебинам ба дигаро кор надорам довиҷон узри зиёд мепурсем аз шумо ки фотима нахостанд ки ба шумо буса фиристонанд шояд бусаҳои ино қимат бошад ё ки дилхоҳ дӯстдоштаашон пайдо ҳаст ки намегузорад ки тарафи шумо буса кунанду аз ӯ ҷудо шаванд дӯстдоштаҳо бисёр ба фикрам ки намехоҳед буса равон кунед не гуфтам ки ман свободни свободним не ки наметавонам ҳамин кора карда намедонам чӣ ба Пари-матч. Играют они. Побеждаешь ты. ташаккури зиёд ва ман фикр мекунам ки Довуд аз ин ҳамиранҷам саволи дигар чунин аст тасаввур кунед ки шуморо дар як филм даъват месозанд ва мазмуни мундариҷаи филм чунин аст шумо дар роҳи торик рафта истодаед ҷавони авбош аз пешатон мебарояд ва ӯ зиёд мехоҳад ки шуморо ба оғӯш гирад буса кунад ва худашро қонеъ гардонад дар ҳамин вақт шумо дар ҳамон образ дар ҳамон нақш чӣ мегӯед ва чӣ гуна аз ӯ раҳоӣ меёбед метавонед ҳаминро шарҳ диҳед ба фикри ман аввал ай тарс духтар вақти ҳамла кардан аввал дод мезанад духтар метавонед ки ҳамон эҳсосоти худро ба тамошобини мо гап занед нарас ҳозир милисара занг мезанам нарас бирай пешам нарас мара та худат хоҳар надорӣ апа надорӣ модар надорӣ чӣ хел як зани дига дата даст мерасонӣ ман чӣ кор кардам
фаромӯш кардам торики дар пеши ман биромадӣ. фаромӯш кардам ки ин дар образ дар филм худро тасаввур дорад ва тамошобини азиз фикр мекунам ки бисёр ҳам як нақши зебо буд ва аз удаи ин мебароянд. нақшне фикр мекунам вақти ҳами кадом намуди бача боша, вақти хоҳар гуфтӣ, апа гуфтӣ, сразу фикриш алиш мешава. агар меқабидагиам бошад намеқапам. ташаккури зиёд. Фотима, рост аст ки шавҳари пинҳонӣ карда худатро дар ҳама ҷо духтари бешӯй муаррифӣ мекунӣ ту ҳол? не як иш 100% дурӯғай. хеле шавҳари пинҳонӣ хеле ман кардани нест. мақсад сабаби шавҳар накардани ма и хондани ма буд. ма агар шавҳар кардани бошам, шукронаи худованд шукр мекунам ки оилаи солим дорам, падару модар дорам. пешай оила барпо кардани ма бояд розигии ӯвора бигирам. хеле гап нест. не, ма и фикрам надорам. пас туи шуморо кай мехӯре? туи ҳака намедонам. тақдир. аммо вақте ки кай ки ҳамун домод пайдо шуд ба шумо да мегӯм. ман фикр мекунам пас аз барномаи мо ҳатман домодҳо пушти дари хонаи шумо қатор мешаванд ва хостгории онҳоро шумо интихоб мекунед. хай намедонам ака. ташаккури зиёд. мегӯянд ки тез кавалер иваз карда бо бачаҳои серсун ишқварзӣ мекунед, рост аст? не. ин ҳам дурӯғ аст. бале дурӯғ аст. ташаккури зиёд. даромади асосии Фотима аз кадом ҳисоб аст? ин қадар либосҳои зебо, прическа, косметика. ман фикр мекунам ки ҳама ин пул талаб мекунад. ин қадар пулро аз куҷо меоред? ҳама медонанд ки мо вақти актриса шудӣ бисёри барномаҳода иштирок мекунӣ. бо ина канали ютуби худмо надорем. мақсад ҳамон қадар ака уқа бисёрам нево мерасонада барои зиндагӣ. яъне ки бепул нестед? бале, ами фаъолияти ма мерасонам. кино даъват мекунам ё клип ягон чизи дигар. мақсад ами мепӯшонам. ризқу рӯзиятонро меёбед. бале. дар барномаи рӯбарӯ дар зери видео як марди афғон қариб 20 комментария навиштааст ва ба номери админи канали мо Меҳробпроба бисёр хоҳиш кардааст ки адреси Фотимаро диҳед, бо чӣ қадар расходе бошад сарф карда Фотимаро ба занӣ мегирад. дар ҷавоб чӣ мегӯед ба ин марди афғон? дар ҷавоб гуфтанем ки ҳама духтар ҳама зан яхел нестай. аввал мақсад вақте духтара дидан дар рӯи санъат ин маъни ӯро надорад ки ӯ пулдора метавонад ки мара бигирад. бо ма гуфтам ку ма мақсад барои гирифтани ма падару модар дорам, розигии ӯвора пешакӣ мегирам. агар ба шумо хона, мошин ва ҳатто бӯстонсарой тӯҳфа кунад чӣ? тӯҳфаам кунам вақте модари ма розӣ набоша, ма розӣ намешам. барои модари ма ба чӣ заҳмат мара калон кард, ин қадар хонон мара расходе ки барои ма кард, ягон тайвон наметавонам қадар расход када. яъне қулфу калиди шумо дар дасти модаратон аст? бале. барои соҳиб гаштани ин калид модаратон ҳал мекунад? бале. ташаккури зиёд. Фотима, ман Алиҷон, дар ёдат бошад 2 сол пеш бо ҳам мегаштем. чаро хиёнат кардӣ? То ҳол намефаҳмам. ҳамин суолро ба Фотима диҳед, ӯ худаш посухашро мегӯяд. не, Алиҷон коми ҳастӣ. бисёри хеле комментариҳои дурӯғ ҳастанд дар мо канали, ҳама каса канали худамда менависанд. мо туро мешиносем, бисёр мақсад интересоват мекунам. вақте ма қаттим мегашта мегуфт ҳамон одама мекаву ма миёвам ягон ҳамкурсма ё ки ай ягон дуртаракай ма алоқада мебурам, не мо шӯхӣ кардем мегам. мумкинам ягон шӯхӣ карда боша. баъд баъзан бачаҳои мо бисёр нақс мебинанд, намедонам духтара пас задана. ба ҳамин хотир фикр мекунам аввал амон бачаам фикр кунам, баъд бинависа бисёр хуб мешавад. агар як маротиба бо духтар гап зада бошанд дар ҳама ҷо мегӯянд ки бале, як бор салом алейкум мега о аруси ма буд ё як ҷо шудӣ. ма бисёр қатъи бачаҳо муомилаи хуб мекунам, намехоҳам ки мақсад наган ҳамин духтар катагарӣ мекунад ё ягон чизи дигар. ӯ сразу фикри дигар мекунанд. ҳамин фикрои безебаи сартон дур кунед. ҳама яхел нестай. ба гӯши мо хабар расид ки Фотима зани кучкар мешавад, рост аст? не. чӣ, магар кучкарам як марди паҳлавон аст ва немедонам. чаро розӣ нестед? кучкар зан дора, оилаи хуб дора. мақсад ман дар оила дахолат кардани нестам. яъне ки шумо зандидаро намегиред?
бале кучкар агар ту тамошо мекунӣ барномаи моро ва аз ин посухи Фотима боварӣ дорам ки намеранҷӣ, зеро посухи ҳақиқиро гуфтанд ки шумо оила доред ва ҳеҷ гоҳ чашм ало накунед ба сӯи Фотимаи мо. Ташаккури не зиёд. кучкар бачаи сура ин як ҳазл аст ва фикр мекунам ки он кас моро дуруст мефаҳмад. Фотима, чун муҷаррад ҳастед ва ҳоло бахти ҳақиқиро соҳиб нагаштед, мехоҳам як посухи дурустро аз шумо шунавам. Ба шумо чӣ гуна мард писанд аст? деҳқонми, спортсмен бошадми, духтур бошадми, прокурор бошадми, ёки тоҷир ёки чизи дигар? интихоби шумо кадом аст? фақат нагӯед ки журналист. не аз ҳама муҳим барои ман бояд маро дӯст бидора, дига ҳамаш мешава. яъне муҳим нест касбу кори домод барои Фотима? бале фикр мекунам ози ҳама мардо ба номусон, ҳама метонанд вақти зан мегиранд, зана хрондаву пӯшонда метонанд. ҳама ҳоз зиндагӣ, ҳама ҳози баробара, ҳеҷ кара камбағалу бой гуфта намешавад. агар шавҳар кунед саҳнаро, ҳаҷвро, мухлисонатонро аз даст дода хонашин мешавед? албатта вақти шавҳари ман бигӯяд саҳнаро ман тарк мекунам, ба хотире ки шавҳар аз ҳама мартабаи баланда дар табиатам бошад, дар шариатам бошад, ҷамъиятам бошад. Ба ҳамин хотир агар ки шавҳарам розӣ набошад, бале ман тарк мекунам. яъне Фотимахон дар зинаи аввал бахт, оиларо мегузоред ва баъдан санъату ҳаҷву хандаро. ҳаминта? бале ташаккури зиёд. беҳад посухи хуб доданд ва фикр мекунам ки домодҳо қатор аз ин пас аз паси Фотимаи мо мешаванд. Фотима бону, саволҳои мо шуморо нороҳат накарданд? не ҳама саволотон хуб. ин чанд соле буд ки мо аз барномаи рӯбарӯ ки дар гузашта бо Фотима бону доштем ҷамъоварӣ кардем ва ин чанд соле буд ки посухашро аз Фотима шунидем. Тамошобинони азиз, ин буд барномаи ошкоро. Дар меҳмонии мо буданд Фотима бону. таманниёти шуморо мешунавем ва бо ҳамин барномаро анҷом медиҳем. ами дастгири шумое ки мо имрӯз дар барнома моро даъват мекунанд, моро мешиносанд, ташаккури зиёд аз ҳамаи шумо миннатдорам. ташаккури зиёд ба Фотима бонуну аҳсан мегӯем, офарин мехонем ки даъвати моро пазируфта меҳмони барномаи мо шуданд. Хайр тамошобинони азиз.